салому алайкум бародаро, салом ба тамоми ҳамватанони азиз ва подписчикони канали Автолайф. пеш аз ҳама рӯзи саиди ҷумъаро бар ҳар яки шумо муборакбод мегӯям. дар ин рӯзи ҷумъа дар ҳаққи якдигар дуогӯ бошен ва мо ҳам дуо мекунем ки худованди меҳрабон ҳамаи мову шуморо нигаҳбон бошад ва чӣ орзу ва ҳавасе ки дорем ба орзу ва ҳавасҳоямон бирасонад. ва бародарони азиз, дар ин навор якчанд мошинҳо аз мошинбозори Душанбе аст ва якчанд мошинҳои дигар бародаро равон кардагӣ ҳастанд. дар охири видео мемонем. навори имрӯзаро тамошо кунед ва саҳар насиб кардагӣ бошад, навори нав аз мошинбозори Душанбе барои шуморо пешкаш мегардад. раҳмат ки бо мо ҳастед ва мо ҳам дар хизмати шумо ҳастем. ҳамватанони азиз, ҳамаи мо орзу дорем ки хонаҳои зебо ва барҳавое дошта бошем ки ин ҳама аз устои бо таҷриба сахт вобастагӣ дорад. бисёри он нафароне ҳастанд ки мехоҳанд хонаҳояшонро таъмири замонавӣ кунанд, аммо устои хуб намеёбанд ва мо ба шумо тавсия медиҳем ки шумо метавонед ба усто Мухриддин муроҷиат намоед. ин бародарон бисёр устои бо таҷриба аст. суратҳое ки шумо дида истодаед, ин маҳсули дасти кори ҳамин бародармон аст ва ман аз шумо хоҳиш мекунам, силкаи каналаш дар комментария закрепит кардагӣ аст. метавонед дар омада дар каналаш обуна шавед ва аз кору бори ин бародар бохабар шавед. номерҳо дар рӯи экран ва силкаи каналаш бошад дар описанияи видео мешавад. Opel Insignia бародаро солаш 2011. Так аё хутон медонед ки камай да бозор дона дона меёбӣ. Свет чахай хутон дидестен, свет сия, 4 та балони нав. Так камера қафо ҳаст, кор мекунад. ҳуҷҷатҳош ҳам ҳаст солома. Так салон шак бегирем, салоншам як тамошо мекунем. Так дарош ҳам созӣ мешавад, ягон проблема надорад. даро электропакет, салон сия, чихолон нав, коробка автомат, люкам дорад. Так обогрев сидений 96 000 пробег дорад, мультирул. خب مانیتور، کاندیشنر، خب коробка автомат D+. خب قسمت مولتی مدیاش DVD بوده است. خب AUX هم داره. خب لوک ابی موتورش دوای بنزینی خولی. نقص چند سوم گفتن 95 تا. خب 95,000 میگن. نمره اکر میمونم زنگ بزنید خیلی برای شما را بیشتر معلومات میکنم. 902 چنده او؟ خب 902 44 44 57. از یک طرف هم یک ای کاگی هم دیگه بود. اون باش کاگی. چی را؟ ها؟ نه ماشین ای کاگی هم دیگه بود. آبی شهر دیگه خواهی که وعده داد. ای وعده داد. مرسدس جلیکوی 350. سالش 2011. ابیوم موتورش 3.5 مای. так чормати бензин. так тамошо мекунем бародаро ҳолати хуби хуб шавад. маъқултон шавад. номра кара мебарам, занг зани чақчақ кунем. ана бу барои шуморо бештар маълумот метавонам. нафаро ки айнони канали Автолайф занг мезананд, барои шуморо бо арзонан мекунанд. кӯрни салон, обогрев сидени, лифт сидени. Так коробкаш автомат аст, старт-стоп набуда, калибр ручной, кондиционер, DVD мебудааст, на мониторш хара. خب люкам дорад.
Rozmariya xafon tamso kunیم. جلکوی 350 کوزه خوشم با سروی ها موننده با خونده سروی و همو رفچورا همو خطی کمتر موننده دوره خوبی تا در پیش اپیچتکی سیدیلنی و گرم خنک همش Так, я нашел. Час мухтира кард. По $15,000 мега. Ана номера карам мемонем занг бизанем барои шумо рабо бештар маълумот метавам. Чанд будам номеро нуса чанд? 919 22 32 32. Прадо уна фарои ки хоҳиш карди буданд марамай набардаро барои шуморо 2019 солай прадои 4 таксиҳои ҷадидестен тай навеста вагонай 5 та камера касои да дактораи маҳкум мешавад номеро кам мешавад хай бо тай шамсибад мешин барои шуморо бештар маълумот метавам электропакет салон сиёҳ Так, абангреф сидени, лиф сидени, мултиру, правдоки шамаги 31,000, 5 та камера, старт-стопай, коробкаш автомат, бо компютер, климат контрол, ну наврото зиёд дорад. Так, аби моторуш 3 дизель. Махшан чанд смака нархаш? 50. خب مخشب $52,000 میگن номеро карам мемонем занг бизанем бо бештар маълумот мегирем 919 22 32 32. Opel Xachibek бародаро хоб ин якта ҳолати хубаш барои шуморо камера мекунем тамошо кунед 98 солаи объёми мотор 1.6 касои ки маъқул мешаванд номеро якта дохили видео ҳастай занг бизанед қайтон муомилаи хубам мекуна ясола ҳуҷҷат дора газ бензин свет родной хчай 4 та баллонаш навай ҳоҷ ман як салоншам мегирам салоншам бинед коробкаш механикай 475,000 пробег дора салон тоза чихоло ҳама навай ҳар бо касои ки маъқул мешавад занг бизанед қайтон муомилаи хубам мекуна чашкиюш заводской ахчай оз як мегирим шумо тамошо кунед ҳамаш қоидавияй ҳолати хубшай чандш футиравад ака 40,000 сомон бо муомилаам дора
اون معامله هم دارن نمره اکر همه اون زنگ بزنی قطعا معامله خوب هم میکنه تاریخ خداوی پدویش سوزه ها همش خویده اوزی ما همین نمروش همه اون ما این پیش نمروشون 188 42 79 43 زنگ بزنی قطعا معامله خوب هم میکنه اوزی هم مطور شامه گیرم و یکن ماشینی فروشه که برادرمون روان کرده است کیا ریو سال 2015 объемش 1.4 است ана коробкаш автомат қарор дорад дар шаҳри Москва. хоб нарша 530,000 рубл мега бо арзонан мешавад. номро дар рӯи экран мешавад. метавонед ки занг бизанед бо барои шумо райноми канали Автолайф суҳбат кунед арзонанӣ мекунанд. ва мошини дуюм бошад BMW 5 кузуфои S39 соли 2002 объеми мотораш 2.5 2.9 ва гуфтааст нархи 65,000 сомонӣ бо арзонан мешавад. састаяни вагони аст гуфтааст. хоб номерош дар рӯи экран мешавад. ва як бародар дигармон мошин равон кардааст. рости гап суратҳошам безебай оиди мошинам маълумотам равон накардааст. ҳамоқа гуфтааст ки нархи 13,000 сомон. номерош дар рӯи экран бародаро метавонед занг бизанед хай бо як қайс суҳбат кунед. ва мошини дигариаш бошад Opel Vectra. солаш ин бародар гуфтааст солаш 1990 мо чизои 95 задагиемаш. 4 дараш электропакет губкават кардагиай 4 балон 80% ҳаст. ҳуҷҷат дорад. магнитофонам дорад. монитор дорад. задни камера дорад. мотор 1.6 қарор дорад дар варзо. свети шампанский. мошин 100% ин бародармон гуфтааст ки 18,000 кардан надодумаш нархиш 25,000. ва мошини дигари бошад Toyota Corolla соли 2012 ва гуфтааст ки тоза японка коробкаш механик объемаш 1.3 мошин қарор дорад дар шаҳри Москва. так нархша бародаро 585,000 рубл ёе ки ба мошини дар Тоҷикистон буда алишан мешавад. Mercedes Sprinter грузовой хати. номерои бародар дар рӯи экран мешавад. метавонед дар тамос шавед.